الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бародарони хеле азизу гиромӣ, Худои меҳрубона ҳамеша дуогӯ ҳастам, ки ҳамагони шуморо дар паноҳи раҳмат ва исматаш нигаҳбон бошад. Мехостам як ҳадисеро, ки Имом Муслим меорад аз номи ҳазрати имом Абу Ҳурайра, бародарони азиз ва гиромӣ, ки ҳадис ҳадиси қудсӣ ҳаст ва бисёр як ҳадиси иншоаллоҳ барои мову шумо мутаассир хоҳад буд, агар бо диққат мову шумо гӯш андозем. Ан Аби Ҳурайра разияллоҳу анҳу قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة. Пайғамбармон фармуд: ба дурустин ки Аллоҳи меҳрубон рӯзи қиёмат мегуфтааст. Чӣ мегӯяд? يا ابن آدم، مرضت فلم تعدني. قال: يا رب، وكيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده؟ Худои меҳрубон мефармудааст, ки э фарзанди одам, вақте ки ман бемор шудам, чаро маро аёдат накардӣ? Чаро ба хабаргирии ман наомадӣ? Фарзанди одам мегуфтааст, ки Парвардигоро, охи ту як Аллоҳи Зулҷалол ҳастӣ, ту Раббулоламин ҳастӣ, ту чӣ гуна мақсад бемор мешавӣ ё чӣ гуна ту бемор шудӣ? Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, ки фалон бандаи ман бемор буд ва ту огаҳӣ доштӣ ва ту имконияти хабаргириишам доштӣ ё имконияти ёрдам карданашам доштӣ. Агар ту ӯра хабаргирӣ мерафтӣ, ҳар оина мара дар пеши ҳамон бемор меёфтӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, ин аз фазилати аёдати бемор ҳаст. Яъне ҳар касе ки бемореро барои хабаргириш мерафтааст, Аллоҳ мега: لوجدتني عنده, ту мара назди вай меёбӣ. Бин, яъне ба раҳмати ман ту муваффақ мешавӣ, ноил мешавӣ, ба муҳаббати ман ту муваффақ мешавӣ, агар шумо бар аёдати бемор равед. Дар ҳадисҳо хондам, бародарону хоҳарони азиз, ки агар инсон саҳар ирода кунад, ки мерам, як бемореро хабар мегирам, Худованд 70,000 малоикара, 70,000 малоикара дастур медиҳад, ки то бегоҳ дар ҳаққи ҳамин нафаре, ки барои аёдати бемор меравад, талаби мағфират кунед. Яъне 70,000 малоика аз Худои меҳрубон талаби мағфирати гуноҳи тура мекардааст. Агар бегоҳӣ мега иродаи хабаргирӣ кунад, Худованд ҳамон 70,000 малоикара дастур медиҳад, ки то субҳ дамидан дар ҳаққи ҳамин бандаи ман талаби мағфират кунед. Хуш ба ҳоли он касоне, ки барои аёдати бемор мераванд. Ва дар ҳадис омадааст, ки ҳар касе ки аз хона барои аёдати бемор меравад, хабаргирии бемор меравад, ҳамон қадамҳое ки дар замин мемонад, мегӯяд, ӯ қадамҳо дар замини ҷаннат гузоштеса. Дар қадамҳош дар и кӯчаҳои шаҳр нест, балки ҳар як қадами ӯ дар ҳар як порчае аз ҷаннат гузоштеса. Мақсад, агар Худованд ҳамон рӯз ҷонта бигирад, аллакай барои ту як бошишгоҳе барои ту як нишастгоҳе дар ҷаннат аллаки Аллоҳи меҳрубон ба туфайли хабаргирии бемор ба номат нависондагӣ, ба номат омода кардагӣ. Вақте ки шумо беморро хабаргирӣ рафтем, қоидаи бемор ҳамин е ки мо бештар бояд дар пешаш нанишинем ва ҳеҷ вақт аҳли мисол бемордора заҳмат натиҳем ба овардани хӯроку ба мисол ҳар як овози баланду суҳбату дигар. Ва вақте ки наздиш рафтем, паямбар суннат ҳамин буд ки дастша мега дар болои ҳамун пешонӣ бемор мемонду чунин дуоро мехонд: Аллоҳумма вашфи анта шофи ло шифо илла шифоук шифоан ла юғодиру сақаман. Ҳазрат ҳаминро мехондану баъдан мақсад мехестанд, боз дунболи коршон мешиданд. Хулас, якум чизеро ки Аллоҳи меҳрубон дар рӯзи қиёмат ба бандагонаш мегуфтааст, ҳамин будааст ки агар мерафтӣ пеши бемор, мара он ҷо ту меёфтӣ. Дуюм чӣ мегуфтааст? Мегуфтааст ки ябна одама истатъамтука фалам тутъимни қола я рабби ва кайфа утъимука ва анта раббул оламин қола аммо алимта аннаҳу истатъамака абди фулонан фалам тутъимҳу аммо алимта аннака лав атъамтаҳу лаваҷадта золика индӣ. Дуюм мегуфтааст: фарзанди одам, барои чӣ мара аз таомат бархурдор накардӣ? Гуфт: Парвардигоро, ох ту як зоти бениёз ҳастӣ, мақсад ту бо хӯроки мо ҳеҷ ниёзу ҳоҷате надорӣ, мо чӣ гуна туро мақсад аз хӯрокмон, аз таоммон бархурдор кунем? Гуфт: фалонӣ бандаи ман гурусна буд, фалонӣ бандаи ман ниёзе ба хӯрдан дошт, ниёзе ба кӯмакпулӣ дошт. Агар ту мерафтиву ӯра дастша мегирифтиву ӯра мақсад аз ҳамин ҳолати ғаму андӯҳ халос мекардӣ, ҳар оина мара дар ҳамон ҷо ту меёфтӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳар кадоми мо агар дар атрофон огаҳӣ аз ин нафарҳои камбизоату нодор огаҳӣ дошта бошем, ҳатман онҳоро мақсад рафта дастгирӣ кардан. Алалхусус моҳи бойна Рамазон омадиста. Дар ин ҳолат шумо парвардигортона назди вай меёбед. Яъне тасаввур кунед ки вақте ин кор буд шида дастша бардошту дуо кард, ҳар оина Худованд неъматша бо дар шумо зиёд мегардонад. Сеюм: ябна одама истасқайтука фалам тасқинӣ қола я рабби кайфа асқика ва анта раббул оламин қола истасқока абди фулонан фалам тасқиҳи аммо иннака лав сақайтаҳу лаваҷадта золика индӣ. Сеюм гуфта: фарзанди одам, рӯзи қиёмат Аллоҳ мегӯяд: чаро ки ман ташнаи об будам, мара сероб накардӣ? Банда мегуфтааст: Парвардигоро, охи ту як зоте ҳастӣ ки мақсад ҳеҷ вақт ба ин об ниёзе надорӣ, ҳоҷате надорӣ. Чӣ гуна ман тура мақсад об барои ту об медодум ё ташнагӣ тура аз байн мебурдум? Аллоҳ мегуфтааст: фалон мақсад деҳа, фалон маҳалла, фалон нафаре ниёзе ба об дошт, агар ӯра аз об ту сероб мекардӣ, мара ҳар оина назди ӯ меёфтӣ. Алҳамдулиллоҳ раббил оламин. Бисёре аз бародаронро огаҳӣ дорем ки мераванд дар маҳаллаҳое ки об нест, об мебароранд. Хуш ба ҳолтон бародарони азиз, зеро ки паямбармон яке аз садақаҳо, садақаҳои ҷория, яке аз садақаҳое ки бениҳояти бениҳоят аҷр ва савобаш бузургу баланд аст, мегуфт ин об додан аст. Шумо мерин мақсад маблағҳои калонеро ки дар баровардани об сарф мекунену мардуме ки мехӯрад Чӣ гунае ки дар ҳар як тори пашми қурбонӣ одами қурбонӣ мекардагӣ савоб мегирад, дар ҳар як қатраи ӯ дар номаи аъмоли ту чӣ қадар савоб нависонда мешавад. Ба ин хотир шумо вақте ки як маҳалла ки беоб мемондааст, Аллоҳи меҳрубона бин, мегӯяд ташнагии онҳо ташнагии ман аст, ниёзи онҳо ниёзи ман аст. Шумо вақте ки як маҳаллара, як ноҳияра, ҳар ҷое набошад, вақте сероб мекунед, яъне ҳамчунон аст, бародарони азиз ва гиромӣ, ки мо он ниёзеро ки Аллоҳи меҳрубон гӯё дошта бошад, мо ӯ ниёзро бароварда кардем. Яъне ризогии дили мардума ки ёфтем, ризогии Аллоҳро мо пайдо кардем. Ин буд ҳадисе ки дар рӯзи қиёмат барои се нафар Аллоҳи меҳрубон яъне нидо медодааст. Барои нафарҳое ки беморҳоро аёдат мекунанд, барои нафарҳое ки бо таому бо маблағшон дасти бечораву гуруснара мегиранд, сеюм барои он нафарҳое ки об мебарарану мардума сероб мекунанд. Худованд хотимаи ҳамамона ба хайр, имонҳомона бо саломат нигаҳ дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.